салом бинандагони хабартиҷӣ. раиси ҷумҳурии амрико Доналд Трамп аз тазоҳуроти мардум дар Эрон ҷонибдорӣ карда афзудааст, ки мардуми Эрон амрикоиҳо ва худи ӯро дӯст медоранд. Доналд Трамп ҳангоми баромади худ дар шаҳри Милуоки, алояти Висконсин, аз шаҳрвандони норизоии Эрон, ки дар кишварашон даст ба тазоҳурот заданд, пуштибонӣ кардааст. мебинед, ки Эрон чӣ рӯзҳое паси сар мекунад. бори нахуст шаҳрвандони он кишвар ҷонибдории давлати мо ҳастанд. онҳо Трамп ва амрикокориҳоро дӯст медоранд, изҳор намудааст раиси ҷумҳурии амрико. дар Эрон пас аз сарнагун шудани ҳавопаймои Украина, садҳо нафар барои ибрози нигаронии худ ба кӯчаҳо рехтанд, чун ҳукумати Эрон ва худи раиси ҷумҳурии ин кишвар Ҳасан Рӯҳонӣ ба таври расмӣ тасдиқ намуд, ки ҳавопаймои мазкурро низомиёни Эрон иштибоҳан ҳадафи ҳамла қарор доданд ва онро сарнагун намуданд. ҳасан Рӯҳонӣ аз хешу пайвандони интихобиён пӯзиш пурсид ва ваъда дод, ки дастандокорони ин ҳодиса даҳшатбор ҳатман муҷозот мешаванд. дар робита ба ин шаҳрвандони бахшомоди Эрон даст ба тазоҳурот заданд ва аз сиёсати пешгирирафтаи Эрон амиқан изҳори нигаронӣ намуданд. зимнан Доналд Трамп аз он изҳори хушнудӣ намудааст, ки эътирозгарони Эрон дар ҷараёни тазоҳурот парчами амрикоро зери пӯ накарданд ва ба мисли мардуми амрико хостори озод зиндагӣ намуданро талаб карданд. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. шумо чӣ фикр доред? ҳатман нависед дар комментария. ки Доналд Трамп ҳатман дар Эрон ҳама хел дӯст медоранд Америкаро ё не?